салом, дастурамал барои ба қайдгирӣ дар платформаи ягонаи Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон. дар аввал ба сомонаи Вазорати нақлиёт ворид мешавем. пас аз ворид шудан ба портали ягонаи нақлиёт ворид мешавем ва шахси ҳуқуқиро интихоб менамоем. сараввал тугмаи ба қайдгириро пахш намуда, ном, рақами телефон ва рамзи махфиро ворид месозем. дар анҷом тугмаи ба қайдгириро пахш карда, рамзе ки ба рақами телефони шумо омадааст, онро ворид менамоем. пас аз ворид намудани рамз, ба рақамҳои телефони шумо смс-паёмак бо логин ва рамз меояд ва онро барои даромадан ба портал истифода мебарем. логин ва рамзе ки тариқи смс ба шумо омадааст, онро истифода бурда ба портали ягона ворид мешавем. ҳамаи сатрҳои ҷойдоштаро мувофиқи иқтибос пур менамоем. ба қайдгирӣ дар портали ягонаи Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо муваффақият ба анҷом расид. Ташаккур ба диққататон.